дуруду саломи бепоён ба ҳамаи шумо тамошобинони гиромӣ. имрӯз барои шумо як намуд фатире қатқат бо гӯшт тайёр мекунем. барои мо дар ин ҷо 200 грамм оби широгарм, 200 грамм шир, каме намак ва дрож, ҳамаи инро хуб якҷоя карда 3 қошуқ 3 ё 4 қошуқ равғани растанӣ омехта мекунем. бонувони азиз, ҳатман шумо низ бо ин рецепт тайёр кунед. боварӣ дорам ки ба шумо писанд меояд ва фикру ақидаҳои худро дар комментария нависед. ҳатман лайкро гузоред ва то охири видео бо мо бошед. анакнун дар ин ҷо мо 800 ё 850 грамм ордро омехта карда хуб хамир мекунем. хамир 20-30 дақиқа бояд дам гирад. хуб дӯстони азиз, дар ин ҷо хамири мо аллакай 20 дақиқа дам гирифт. хамир нағза как расид, инро гирифта ба 4 қисм тақсим мекунем. 4 қисмро хуб ба звулочаҳо тақсим карда 10 дақиқаи дигар 5 ё 10 дақиқаи дигар иста. то ин дам мо фаршро тайёр мекунем. ана ҳамин тавр дӯстони азиз салафан карда мемонем меистад. то ин дам мо начинкаша тайёр мекунем. дар начинкаш гӯшти гов, каме пиёз ва намак лозим аст. тамом. ягон хел приправа агар хоҳед меандозед, нахоҳед не. анам хел хуб омехташ мекунем. дар ин ҷо барои мо 150 грамм сливочни масла лозим аст. обш мекунем. баъд зволаро тунук мекунем. барои звола тунук кардан мо бе орд, бе ягон уқлоқ бо даст тунук мекунем. дар ин ҷо бо ҳамин сливочни масла бо равған нағза как тунук мешавад. ана ҳамин тарз мо зволаи худро бо даст тунук кардем. ана бинед чӣ қадр нағза как тунук мешавад ва каме равған молида начинкаро монда тоб метиҳем. ҳар чори зволамонро анами хел равған карда начинка карда тоб метиҳем, мемонем меистад ва каме ки рӯ гирифтаанд. баъд дар ҳарорати 180 градус духовкаро пешакӣ гарм мекунем. нағза как тунук карда дар духовка пухта мегирем.
ана дар инҷо дӯстони азиз фатири қатқати мо тайёр шуд бо гӯшт. бовар кунед хеле бомаза омад, хеле аҷоиб омад, маззаи самбуса барин. марҳамат дӯстони азиз, шумо низ тайёр кунед ва аз шумо чӣ хел омаданашро дар комментария интизорам нависед. ва хуб дӯстони азиз, дар инҷо видеои мо ба анҷом мерасад. ташаккури худро ба ҳамаи шумо бонувони азиз, хоҳарон, апаҳо мерасонам, ки моро то ин дараҷа дастгирӣ намудед. раҳмати калон дар паноҳи худо бошед. хуб дӯстони азиз, худо нигаҳбонатон.